8 июл маросими бошукӯҳи истиқболи президенти ҷумҳурии Қирғизистон муҳтарам Садир Жапаров дар майдони қасри миллат, ки ба хотири сафари давлатии меҳмони воломақом идона ороста шуда буд, баргузор гардид. Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, президенти ҷумҳурии Қирғизистон муҳтарам Садир Жапаровро самимона истиқбол гирифта ба болои шоҳсуфаи фахрӣ даъват намуданд. ҷаноби олӣ, президенти ҷумҳурии Қирғизистон ба талёни қароли фахрӣ ба муносибати ташрифи давлатии шумо ба сарзамини ҷумҳурии Тоҷикистон сад ороста шуд. Командири батальони қароли фахрӣ подполковник Ашурзода. Salom. Премьер-министр, руководитель исполнительного аппарата президента, заведующий отделом внешней политики.